баъзан одамо дар комментариёту бисёр саволо медиҳанд барои чӣ хел телефони зан ма проверка кунам, чӣ хел телефони арӯс ма проверка кунам. Шумо нашуд ҳамин чӣ ягон маълумот дода метавонем барои подписчикои мо ки подкастро тамошо мекунанд? Сафир, беҳад як мавзӯи доғи ҷамъият, доғи рӯз, ҳамин шабу рӯзро гуфтӣ. Дар ҳақиқат ман дар бораи ин чизҳо бисёр видео мекунам. Мисол чӣ хел телефони занҳоро проверка кунем, ҳамин хел чизҳоро баъзан вай мекунам, дар комментарияи ман бисёр менависам ва ин видеоҳо просмотри бениҳоят зиёд мегирад. Яъне бо дар он ҷо менависанд ки ту оилаи дигарҳоро вайрон мекунӣ, ин хел ҳар хел гапҳоам менависанд. Дар ин ҷо мақсади ман яъне вайрон кардани оилаҳо нест. Ростӣ ин доғи рӯз аст. Ҳамин шабу рӯз инами саҳар як видео рекомендатсия баромад. Ами гӯё ки кадомро қапидаистанд. Дар ҳамин яъне аудиторияи Тоҷикистон бениҳоят чунин видеоҳо бисёр мебарояд. Вақте ки ман чунин видеоҳоро мекунам, шояд ҳамон занҳо мебинанд, шояд мардҳо кам-камак контрол мекардагӣ мешаванд ва то ана ҳамин рӯзҳо омада намерасад ки вақте ки меқапанд дар болои вай видео мекунанду ва ин видео дар интернет мебарояду, яъне мақсадҳои ман ки то ҳамин рӯз ин чизҳо омада нарасад. Воқеан хиёнат кардани зан ин гуноҳи нобахшиданӣ ва як амали зишту ҳаромест. Лекин чунин ҳолатҳоро ба навор гирифта дар интернет гузоштан, ман фикр мекунам ки ба ҷуз шарманда кардани он зан, шарманда кардани авлоду аҷдоди он зан дигар ҳеҷ фоидае нест. ҳамсояҳою онҳое ки забони моро медонанд ба ҳоли мо хоҳанд хандид. Масалан, дар Ӯзбекистон тақрибан 1,5 миллион зиёд тоҷик аст. Мардуми Афғонистон моро тамошо мекунад. Бисёр бачаҳо фикр намекунанд ки мардуми Эрон тамошо мекунанд. Ҳатто дар ман ҳам баъзе дар Инстаграм менависанд ки ҳамватан, ҳамин баъзе чизҳоро бо забони русӣ нагӯй, мо ҳам тамошо мекунем, намефаҳмем. Яъне ман аз ин хулоса мебарорам ки дигар миллатҳо ҳам аудиторияи забони тоҷикиро мебинанд. Охи магар занҳои дигар давлатҳо фариштанд, ё ин ки онҳо ба чунин корҳо даст намезананд? Медароӣ танҳо зани тоҷик, ҳамон нафарҳое ки чунин видеоҳоро мекунед, дар Инстаграм мегузоред ё ки дар Ютуб мегузоред, ман намегӯям ки чунин ҳолатҳо сабт накарда шавад. Бояд видео карда шавад барои исботи гуноҳи он зан. Лекин ҳатман дар доираи ҳамон оила ва авлод ҳаллу фасл карда шавад, на дар интернет. ҳамин тавр не? Бале. Охир вақте ки ҳамон видеоро мегирад, дар интернет мегузорад, хай шояд ҳамон зан худашро рафта ба як худкушӣ даст заданаш мумкин аст. Шояд падари он зан як одами баобрӯ ҳаст, мисол барои обрӯ шуда, ё ки бародари вай, ё модари вай, ё ягон амаку тағои вай обрӯи як нафарро резондан, ин як аз рӯи дин ҳам гирем, ин як гуноҳи нобахшиданист. Просто ту анхел як механдӣ, видеоро загрузид мекунӣ, мемонӣ, лекин обрӯи чанд нафар, авлоди чанд нафар аз пушти нимун як кнопкаро пахш кардагӣ ту беобрӯю сарсону саргардону ҳамхел чизҳо мешаванд. Зиндагиш вайрон мешавад. Боз як проблеми дигар ҳам ин ки таги ҳамои видеоҳо медароӣ дашному ҳақорату ҳамхел чизҳо. Охи бояд мо ҳар як чизҳоро якчанд паҳлӯашро андешем. Мо намедонем ки шояд чанд сол шуд ин занҳо аз шавҳаронишон дуранд. Шояд воқеое бошад ки чанд солҳо боз шавҳари онҳо ба онҳо нигоҳ намекунад, шояд бо кадом як Наташа дар ягон ҷо кайфу сафо карда гашта бошад. Пеш аз гап ту гуфтанием ки ҳамин проблем беҳад серьёзне. Вақте шумо ҳаракат мекунед Россия меояд, мақсад ман медонам ки бисёр шароит надоранд. Не ки ҳаракат кардан дар кор ки мақсад ё меояд тез бире обратно, мақсад Тоҷикистон қади зану кӯдакотро бишинем бо биёед. Бисёриёшон меоянд Россия, соло қати намераванд. Чӣ хел мешавад баъд барои зан? Мумкин нест. ҳамин 6 моҳ гуфта ки шумо бояд кор кунен, обратно бирен пеши зан ту кӯдак. Бо бехезем ё биёрешу қати ту бестам, бо бисёр хуб. Бале, аку
дар ин ҷо ҳар як кас бояд аз вазъияти оилавии худаш нигоҳ кунад. Масалан, ҳастанд ҷавононе ки нав зан гирифтагӣ ҳастанд, мебиёянд дигар 1 сол 2 сол намераванд. бале. Албатта ҷавонӣ мегузарад. онҳо мегӯянд ки хело шароит надорам. Ростӣ ман худам вақте ки дар завод кор мекардам, вақте ки оиладор шудам, 19 000 маош мегирифтам. Лекин ман оилаи худамро ҷиғ задам. Вақте ки ҷиғ задам, як кор пайдо шуд. Ман тариқи авитоам баъзе корҳои худамро мекардам. Кор пайдо шуд ва то ҳамун рӯзи рафтан ман аз завод мебарондам, дар як ҷо мерафтам, кор мекардам, дар як дача бачаҳоро мебурдам. Хулоса қариб 2 солам хе кор кардам. Аз завод мебурам, баъди завод мерам, ягон кор мекунам, даромади иловагӣ доштам. Рӯзе ки оилаам бурдам аэропорт равон кардам, аз ҳамун рӯз дигар ҳамун дача ба ман занг задагӣ нест. дахл кардам историяҳо. бале бале хай акнун баъзе одамо ҳастанд ки масалан аллакай фарзандоншон калон дар мактаб мехонанд, аллакай онҳо шароити овардан надоранд. Хай кӯшиш кунанд ки ақаллан дар як сол як бор рафта зан фарзандро хабар гирифтан, барое ки мо намедонем ки ҳар як кас вобаста ба вазъи оилавияш ҳар хел проблема дорад. Лекин бояд кӯшиш кардан дар кор ки ҳарчи тезтар дар назди оила будан ин хуб аст. Акам Борис, гапи Саимро Давлатов ба фирм шунайдагӣ популярни шудагӣ дар Инстаграм мегӯяд ки қарз гир, занг гир. Ба ҳамин гап шумо чӣ гуфтанӣ? аку қарз гир занг гир, қарзе метизанад бепул мемонад. Да, ман инро фаҳмидаги ҳастам. Акнун мақсади ҳамун видео ҳам, бале, мақсади ҳамун видео ҳам ки яъне бояд ҳарчи кӯшиш кунед ки тезтар занг гиред. Яъне ман ин чизҳоро бисёртар мисол аз ҳамин шиносоям ҳатто дар худам ҳам хел шудагӣ буд. Вақте ки ман зангирӣ рафтам, якбора пули рус, яъне 2014 буд, моҳи декабр, хале 76 фаромад, як баробар фаромад. Лекин ман ҳамон вақт мегуфтам ки ин хел пул фаромад, баъдтар занг мегирам, мемонд. Лекин ҳамин вақте ки тӯйро сар мекунед, боз ҳамин пайдо мешавад, хел мебинед ки ҳамин проблема ҳал шудааст. Проблема ҳал шуд, тӯй гузашт. яъне муҳим мақсад гузоштан, ният карда, сар кардан. Яъне вақте ки сар мекунӣ, бо мебиҳӣ ки як хеш табор ёрдам мекунад ё ки ягон даромади хуб аз ягон ҷо меояд, просто тарсидан дар кунед дар ин ҳолатҳо. ҳаракат кан дар кор, худованд баракату метиҳад. Бале, бале, як кори хайр аст албатта занг гирифтан.